сарой як соат шид ма инамҷа да магазини Зарина кофтастам нигоҳ кунем. Рӯ ба рӯи ҳафтахтар гуфта буд поён ина таги навастройкоҳо. Ина омаде магазино ҳаст, магазин Зарин неста. Ҳозир давомша мерем бо мебинем куҷо да боша. Ина киртоҳо ранги киртоҳои Зарина. Духтарак бибинен. Ҳам магазини Зарина намедонӣ куҷо да? Кай пуштаги рангаму. شما کارگری نوین چخناس اینم اینا دیدن تماشا بینا اینم مگزین زرین دیدن به حد نزدیکک بودای آسانک بودای یافتنش نگاه کنن تختر دیدن پایانی بازار کاروان میبیاین اینمی تگی داماداین تگ انم دامدا زرین حاج میریم از نزدیک همراه دخترک نشان میتیم شروعای پشتک پشتگی فسان نکن یم هستای فروشده خوشروبای نه دیزاینای نه میدونم که مشتری‌ها در این به حد بسیارن دخترای نه امروز ما اومدم که مغازین زرین شما نشون میدم راستی شده شبیش بود اومدم نتونستم این اصلا نه میگیم همراهش ما میریم مغازین میبینیم ای شینا شو چه کردن که ما مغازین شد تو وقتش هست با اوسانی پیدا میکنن دخترکو من تاگی نمی نوسترویکوی پایانی بازار کاروان همه روزا کار دارن نه به استراحت کار میکنن شما چنا دیدن به استراحت کار اینا مرامت وای وای انا گلو کاری دخترو بسم الله اینا میبرویم مغازین زرین السلام اینا دیدن دخترکو магазини Зарин мисли ҳар вақта анам хеле пури новинка ва пури клиенту пури бо марҳамат детский платья джинс духтарои хушрӯйма марҳамат бикунен ҳамин намуд модела соли гузашта мефурӯхтем беҳад и одам зебакай стилша бубинен ки такош оверсайзен необычни хушрӯ бора нав заказ кардем ина марҳамат кунен размеракҳои ино оғоз мешаванд аз 38 турецкӣ то 48 размера примерно ба 56-58 пуш мешавад и варианти платьяшай бо варианти кардиганошам дорем духтарако кадоме ки дӯстдоракҳои кардиган боша марҳамат бикунен расветкоша бинен чӣ қадар цветҳои хушрӯя ина бубинен ин нежна цвети джинсай бо дорем светленький джинс дорем ина и кардигано ҳастай маламерка ҳастай балшмерка ба кадоме ки дар кор боша нависонем боз маълумоти бештар медиҳем нархошон 350 сомония апаҷонои хушрӯйма то замоли туркай этикеткошон ҳастай ино ваян качествения ҳангоми шустан ҳеҷ хел намешава гарантия дора 350 сомон адреси мо ҳафтахтар корвон дар доми 16 этажка якум этаж магазини Зарин ва адреси дигарамон бошад подвали 8 дарвозаи Тилобозор марҳамат кунед нависонед ам хели платьяи замошкадоракай материалш паплин белмандоҳай пешакош узорш глянцеви ипекай нархш бошагадагар 150 сомони аксия шудагие ба кадоме ки немхели платьяи замошкаш пушода мешудагӣ платьяи барои ҳаррӯзпӯшак повседневка домашний вариант дар кор боша марҳамат муроҷиат кунед мағозаи Зарин барои шумо доставка мекунад духтаракҳои хушрӯ и паплиниш белмандои оригиналай датаво сабукай обда намедароя гарантия дора карманшка дора барои хонапӯширо беҳад нағзаи аксияи зури бачидаге успед кунед нависонен 150 сомонӣ размеро то 54-56 мешаванд аз 48 оғоз мешаванд двойка духтаракҳои хушрӯйма марҳамат бикунед анам хеле двоечкаҳо доштем тамом кардагӣ будем боз бора қабул кардагием материал датаво сабукай размеро аз 46 то 56 размерай расветкачаи гароҳ хати расветкачаи тигр дорем даиҷа инош то 60 размерай духтаракҳои хушрӯйма нархаш 150 сомонияй доставка ба тамоми ҷо дорем адреси мо ҳафтахтар корвон дар доми 16 этажка якум этаж магазини Зарин ва адреси дигарамон бошад магазини пештарамон бисёриётон медонед 8 дарвозаи корвон подвал магазини Зарин аз тарафи Тилобозор нависонен сразу доставкатон мекунем як платья новинка дигармон духтаракҳои хушрӯйма марҳамат бикунед и узори платьяро аҳамият битен необычный фасон дубайский украшения дора материалш королевский балф королевский натуралка мешава расветкаи сиёҳша сорубону пӯшидагиай ба дута расветкаи дигар дора тёмно-коричневый кати анам хели нежна фисташковый апаҷонои ма размерои ино аз 48 то 60 размерай ина марҳамат бикунем расветка коричневишам беҳад хушрӯакай нархшон бошадагар 300 сомонияй апаҷоно аксия шудаге 300 сомонӣ духтаракҳои хушрӯ нависонен сразу ба шумо мағозаи Зарин доставка мекунад адреси мағозаи мо 8 дарвозаи корвон аз тарафи Тилобозор подвал магазини Зарин ва инчунин дар ҳафтахтар мағозаи навкушодагие то соати 10 шаба кор мекунад доставка дар тамоми рӯзо дорем марҳамат кунед нависонен боз маълумоти бештар медиҳем занҳои азиз халатҳои хушрӯро бисёр нишон медиҳем лекин афсӯс размер неста
ана дар нуқтаи савдои зарин омадай халатҳои фасон то 60 размер аст, то 60 размер доранд. Марҳамат интихоб кунед хачон шумода дастафка мекунанд ё ки ина биёен як буракак биёен аз наздик ира бинен хучи хушрӯй бурукошон кати чанд плани халато размерои стандартш 220 сомонай, балшумеркҳое ки то 60 плюс катиян 65 мешаванд 230 сомонӣ. ина нигоҳ кунед нархам нархи хубай 230 сомон размерои батал. Марамат украшенияша аз турецки фарқ намекунед. копияи ҳами туркишам дорам 350 сомон халати фолия, қати бурукуш 450. ина дидена духтаро хоҳен турки хоҳен анами модела бигирен бовар кунен аз турки фарқ намекунад. аҷоибот модели фасонакай нархи дастрас интихоб кунен бурда хчон шумода мерасонанд ё ки биёен бозори корвон тарафи медонед куҷо рӯ барои ҳафтахтар мешавад таги навастройко шашум домуш магазини зарин суроғашон ҳастай плакачон ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен. хулоса нархҳои шокшоки арзон. ин ами цвети халата нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯчае ку тамошо бино. фақат халатҳои туркида мешава ҳами расветка, лекин дар нуқтаи савдои зарин бовар кунед анам хел халатҳои копия люкси оригинал омадай нархошон кати бовар кунед беҳтарин нархан. чанд план 220 сомонияй то размерои 54-56 дорем. аз 46 оғоз мешаванд. материалошон да таво сабукай аз турецкиҳо фарқиш намекунед. молои оригинал камушкичошам сваровскичаҳай качеслошонда гап нест гарантия катияй. дидена духтарако беҳтарин вариантҳо дар нуқтаи савдои зарин шуморо интизорай халатгир бошен 220 сомонда. инам хел халатҳои фасони необычни аз иҷада бо чанд расветкаи зури дига дора. нигоҳ кунед охи чӣ хушрӯи расветко. ина интихоб кунед даравакак доставкатон мекунад ё ки биёен бозори корвон рӯ барои ҳафтахтар таги домодаен духтаро таги навастройкода шашум дом мешена якум ошёна. ина биёен духтаро халата дидена чӣ хоҳ хушрӯчаяй бурукуш катяй копия люкси оригинали турки. марамат ҳамира туркиша 800 сум нишонтон дода будам. ина марҳамат бисёриё гуфтанд ки модели арзонша нишон тиҳен. нуқтаи савдои заринда омадай варианти арзонош бисёр ҳам хушрӯш сангчош пырраяй гулчора биненда пырра санги сваровски задагай расветкошам духчам аҳамиятен чихо хушрӯ аккуратно духтагай. нархаш бошад 220 сомонияй размеро аз 46 то 54 размерай. расветкош да таво расветкои фасона 10 расветка ҳай духтарако темно фиолетишона модель пушидагай. баъди модели мо қадрш баландая па қариб 180 одамои қадпасанизо бо хайзону поён меса қадрш дарози хушрӯакаи халата. марамат духтарако нуқтаи савдои зарин биёен анами хе халатҳои фасона метавонанд ки харидорӣ кунем. баъд сангош мустаҳкама на сангош саровскичаҳай качесошам зура и халат паделкарам дора. паделка материалш дига хеле некида материалш бёс метия да таво сабуки фасона катушки наметия. эйнаи сирхиш хушрӯа духтаро нигоҳ кунен. бозори корвон тарафи тиллобозор ҳафтум дарвоза падвал нуқтаи савдои зарин. баъд магазини дигаршон поёни бозори корвон рӯ барои ҳафтахтар якум ошёна таги навастройко бе истироҳат кор мекунанд то соати 10 шав. инами кайки халат дар кортон шаваку метонен ки биёен бупӯшен бинен харидорӣ кунен. омада наметонен занг занен худшон то хонатона доставка мекунанд. халатҳои боронак тамошобино копия люкси оригинал бовар кунен аз ҳами чандта модел омадагия. агар ки дар кортон боша ки материалшам оригинал сангчоошам хушрӯ боша марҳамат нуқтаи савдои зарин биёен чандта расветкаша овардагия оригиналаш. нархиш чандай? нархш 220 сомонай халати дождикай ҳами халат да бозор дута сор дора паҷон. и сорташ да таво материалш сабукой ай турки фарқш намекунӣ. 10 расветка дорем сафия бонишонтен 10 расветкаи фасон духтаро. марҳамат беҳтарин моделако дар нуқтаи савдои зарин. марҳамат нархиш 220 сомон размерора ина гуфтантона интихоб кунен доставкатон кунанд. бозори корвон то 56 абдай бозори корвон поёни бозори корвон рӯ барои ҳафтахтар нуқтаи савдои зарин тамошобино биёен бинен харидорӣ кунен. 10 расветкаи хушрӯа расветкое ки ина бисёриё мепурсиданд ина иҷада ҳастай сиёша бинен чӣ фасонакай. марамат агар наворда хушрӯ надида бошен нависен расмошам мепартоянд тона интихоб кунен доставкатон мекунанд.
лекин агар вақт дошта бошен биёен бе истироҳат ино кор мекунанд то соати 10 шава ҳастанд ина биёен пӯшен бинен харидорӣ кунен ина духтаро чиста халатои фасонак каседа дар кораи халатои ранги 800 смаи дубайку марҳамат дубаю турки биёи нуқтаи савдои зарин да омадай 200 чанд смая шумо 220 сомония апаҷон ин материал да таво сабук ки да тана партофта шуру меса рамс неста як материале ки ҳозирда свободно пӯшидаш метавонед тирамоҳда духтаро нигоҳ кунен духтуш оригинал фасонуш оригинал мисол ҳозир ҳамин як фасон меброя чанд материал да меброя ина материали оригинали сабука ки хушрувакаш копия люкси люксу шохи марҳамат 220 сомонӣ будай дар нуқтаи савдои зарин тамоми расветкаош кати омадагиай марҳамат каседа дар кораи размеру чӣ хелай размеру аз 46 оғоз мешавад то 54 размерай 8 расветка дорем чхенас 8 расветка дора духтаро ина размерушам ҳозир фаҳмондантуна хоҳен дастафкатон кунанд хоҳен ина нависен шуна сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо кунем ба биёен хитон аз наздик бинен харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тилобозор 7-ум дарвоза подвал ҷои пешинашон ана баъд бо як магазини дигаршон поёни бозори корвондай рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастрои пода таги домода якум ошёна зари навистагиай иҷа хубиш медонен чиай бе одиқ бе мисол истироҳат кор мекунанд то соати 10 шава марҳамат халат дар корайтона бисёриҳо баъди кор мехоҳанд ягон ҷо рафта бори арзон бори хушрӯ ёванд ин ҳамин нуқтаи савдои зарин ҳамин магазина барои шумо кушодагиай духтаро марҳамат ира бинен охи чӣ хел фасонакан тамоми моделош 220 сомон ҳамагӣ духтаро киртаи ҳамин моделама шумода нишон додум дидена кирташ чӣ хел хушрӯ буд анаку бо халатча бинед халаташку бо аҷоиботай нигоҳ кунед беҳтарин вариант расветкош катяй як расветка кирташ расветка дорад духтаро марҳамат ина универсали расветкаи сиёҳ беҳад хушрӯ ҷопӯшакам мешава мисол туиравакам мешава ин модели зури бадай каседа дар корай метавонен дархост кунен дастафкатон бикунан медонен арӯсакода хушрӯай беҳад зебанда мешава бозори корвон нуқтаи савдои зарин духтаро дута магазин дора зарин ҳам дохили бозорда 7-ум дарвоза подвалда ҳам адреси пешинаш ҳама медонам мағозара ҳам поёни бозори корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастрои кода нуқтаи савдои зарин магазин нав кушодагиай хулоса зури бадай ин магазиншам ҳар рӯз кор даянд то соати 10 шаб бе истироҳат иҷода кор мекунанд ҳар рӯз ина кае ки дар корайтона метонен биёен кирта бихарен марҳамат нархи чанд буд нархи 350 сомон 350 сомон размер чӣ хелай размеру то 60 ҳама размер то 60 дидена дига зиқ намешавен размеротонам ҳастай ҳамаш духтарак я бор иҷа биё и киртаи даста нишонте иқа хушрӯвай ия модели навай тамошобино чуба ки нишона дудестай камера хушрӯгира аҷоибот фасонака ира бинен ина марҳамат и медонен чиай копия люкси турецкиай дубайскиёро чанд модел нишон додем ина бо туркиёш омадай нигоҳ кунед чӣ хел фасонака ё размерои баталам ҳаста аз размерои майда диден духтараку аз ҳамин размерои майда сар карда то размерои батала ҳастай ина апаҳои азиз касоное ки мисол размери калон мепурсидемку ина омадагиай нуқтаи савдои заринда расветкоша бо намеген ягон цвети дигашам ҳастай сашкби ҳастай тёмно-коричневый ба тёмно-изумруди тамошобино нигоҳ куненда чӣ хел цветош хушрӯчаяй аҷоиби шашта фасон и шашта фасон материали беҳтарини бақувват марҳамат нарх бошад 350 сомон размер то 62 ҳаст ина ишам багати бад метова диден духтаро чӣ хел хушрӯ савз шабинен барам холое ки зиқ мешидан размер намёфтан складочный вариант заказ кардем баталода ина размерои батал занҳои азиз дига зиқ нашавен роста как соати 10 шавам кирта дар кортон бошаку биёен нуқтаи савдои зарин магазини нав кушодагиай поёни бозори корвонда то соати 10 шава кор мекунанд рӯ ба рӯи ҳафтахтар таги навастрои ко даянд ана агар хоҳен мисол дохили бозор биравена уҷада магазини пешинашонам ҳастай лекин агар бе истироҳат мисол соати 5 6 7 то соати 10 шава омадани бошед аз ҳамин саҳар ай соати чанд кор мекунем ай соати 7 кор мекунем
аз соати 7 саҳар то 10 шаба инами рӯбарӯи ҳафтахтаршон кор мекунад. Пушен, бинен, ба ҳазурина ойнаода хитона тамошо кунен, баъд харидорӣ кунен. И дафъаш копия люкси туркӣ омадай тамошобино. Охи як борак бинен, турецкиё материалшам ҳамияй бархид нест, инами фасоншам ҳамияй духтаро, лекин и копия люкса ягон чи фарқ намекунад. Ин қиматиё нархаш бошад 1-2 баробар арзон, 350 сомоняи апаҷон нигоҳ 3 баробар арзон духтаро диден. размери 52 пушидаги бинен чӣ қадар кушодай. Аслашуда и платья то 64 мешава. И барои дидена батал размерои батал бисёри бад мепурсиден. Марҳамат дигар ғам нахӯрен. Нуқтаи савдои зарин размерои батали фасон бо нархи дастрас ҳамагӣ 350 сомон овардагай. ҳозина ваёра расветкора нигоҳ кунен. И расветкашам фасон духтаро блеск шабинен. Материалаш натуралка, ина меруша, на патш мекана. И инаиш бо багати бада духтаро нигоҳ кунен. Хулоса инами чанд расветкае доран бинен ябычнияй расветкои фасонай. Бозори Корвон тамошо бино. То 64 размер астай. Бозори Корвон тарафи медонем ки ҷоя иҷа. Бозори Корвон рӯ барои ҳафтахтарай таги навастройко. И магазини навшай. Бе истироҳат ҳар рӯзе кор мекунанд то соати 10 шава. Лекин магазини пешинашам ҳастай ҳафтум дарвозаи тилло бозор да падвалда. Хоҳен уҷа бравен, хоҳен инамиҷа биёен бупушен ба ҳазурина ойнаако кондитсионер мондагӣ салқинак интихоб кунен, пушен харидорӣ кунен, бурен хонаотон. 2026 наомада нигоҳ кунен дар нуқтаи савдои зарин. Куртои 2026 омадай. Бинен чихо хушрӯчаяй, ранги бархтай, бовар кунен материалшам фасонакай, вайшам дизайншам бинен чихо хушрӯча метова. Нархаш боша шок 350 сомон. Марамат варианти туйравак, варианти ҷоравак духтаро. Материал ва блеск шабинен. Охи натуралкай оригинал. ҳози ҳамин натуралкаям чанд сорт буромадагай. Ин оригиналаш худаш ина дидестен камерада чӣ хеле кинем блеск метяко айпеш бои блески дучандай. Марамат беҳтарин вариантҳо дар нуқтаи савдои зарин омадагай. Ҳамагӣ 350 сомон. Размеро чӣ хелай? Размеро то 60 мешава апаҷон, ай 48 то 60 размерай. Баъд савзаш материал сабукай баъзе надора натуралкаш вообще качественнее. Натуралко патушку сабукак меша духтаром кирташа мепушен бовар кунен аҷоиб сабуки мулоимай. Марамат размеро ҳаст, модели фасон бо киса доштай диден духтаро. Осинакошам клёш барин омадагия. Марамат духтаро бозори Корвон, поёни бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтахтар тамошо бино. Магазини нави зарина иҷада таги навастройко якум ошёнада. Ина ба ҳазур мебиёен, мебинен, мепушен, харидорӣ мекунен. Омада наметонен куҷое гӯен дастафкатон мекунанд. Баъд хубиш инае ки ҳар рӯза ё кор даян то соати 10 шава ҳастана. Кае ки биёен духтаро инами ҳози гап задантона ки туй бояд бравен кирта надорен ғамша нахӯрен. Ростаки биёен магазини зарин кирта меёвен бо нархи дастрас меравен. Анами гули аз ҳама новинкаи пеши бозорай нигоҳ кунен духтарако чихе хушрӯвай. Копия люкси Дубай. Ҳами гуламаш мода якнимазораша навор доштум. Ина марамат натуралка да омадай бовар кунен. Инами ранги ҳаму метова ранги якнимазора. Материалшам сангчошам бинен чихо хушрӯча блескша бинен. Тоза сангои шишагии Сваровскияй. Расветкоша бо намеген ҳамаш расветкои фасонакай. Размерош ҳамаш ҳастай. Марамат сиёша бинен чихо хушрӯ. Тамоми моделош фасонай духтаро ира бинен. Размерош каси меёбен аз нуқтаи савдои зарин. Чамплянино 350 сомонаи аз 48 то 60 размер. Арзон шудай духтаро диден намино 380 кам набудан ами натуралко. Ҳозир 350 сомон дар нуқтаи савдои зарин. Размеро то 58 будай дидена? То 60 ҳастай. Мана марҳамат беҳад хушрӯ махлутон мешавад. Туй равак ҳаррӯзадаям мисол модели нағзакакай мисол хеле вай наметова нежняя ай пеш мебинен аҷоиботай. Сангчошон Сваровский фасон. Бозори Корвон 2 нуқтаи савдо дорад. Нуқтаи савдои зарин мисол 2 нуқта дора. Якташ дохили бозор ҳафтум дарвоза падвалдая, якти дигаш поёни бозори Корвон мебиёен. Рӯ ба рӯи ҳафтахтар тамошобино таги дом даян, таги навастройка да вайшон ҳастай, плакачон аз зарин ба осонӣ пайдошон мекунем.
хушрувая модель духтаро нигоҳ кунен ай пешку бо аҷоибот метова марҳамат каседа дар корай шумо материалша бинен сангчооша бинен чихе фасонакай каседа дар корай ина в наличи дар магазини зарин пайдо мекунен ира бинен чихе хушрӯчанд марҳамат кори дастирафтагиай сангчои оригинали шишагӣ материал бархати натуралка блескаш ранги нами регалайку ранги бархти регал метова марҳамат расветка дора ай чорта расветка дора паҷон ира пеш платьяша доштем ҳозир и пеш полный кушода мешава замошка катя платья кардиган нигоҳ кунед духтаро платья кардиган ай ирам мисол кардиган барин мепӯшанд кирта бар намепӯшанд аҷоибот хушрӯй расветкош ҳама расветкои хадавои ҳама расветкои гуфтигапо топ ина каседа дар кора метонен муроҷиат кунен размеро чӣ боша размеро аз 48 то 60 размера мешава нақш боша агар 380 сомония паҷон 380 сомона айчлаш то 60 ина апои бузбалла касоне ки размери калон гуфта буден то 60 размерои хушрӯ овардаган аз моделакои фасони замонавӣ бозори Корвон нуқтаи савдои зарин тамошобино ду магазин дора якташ ҳафтахтар даяй таги домои навастройка да доми афғоно да марҳамат якм ошёнада як магазини дигааш боша бозори Корвон дохили ҳамин бозор да ҳафтум дарвоза падвал даян якм қатор марҳамат хоҳен мисол магазини дури бозорш бурен хоҳен беруни бозорш биёен инами тамоми моделоша меёбен леки агар омада натонен наиҷа науҷа дастафкатон мекуна ира бинен охи модел аҷоибота инами модел ҳозир ягон ҷода нестай бу духтаро ҳозир тамом шудагиай намеёвен на размер на расветка лекин нуқтаи савдои заринда ина марҳамат ҳаст биёен бинен харидорӣ кунен медонам духтарако ки киртои фасони нуқтаи зарина интизор буден ина марҳамат нигоҳ кунен борои эксклюзив пешакша биненда полный топоина қариба намихел кори дастӣ рафтагай аҷоибот хушрӯ остинакоша бинен необычный ранги анамо 1500 сомона бархаташ боша натуралкае тамошобино беҳад бақувват блескаш аҷоибот бозори Корвон поёни бозори Корвон духтарои магазини нави нуқтаи савдои заринай и дафаш омаден инамиҷа биёен салқинак ба ҳазурак мепӯшен мебинен ира бинен оқичқа хушрӯи цветчам то даҳи шава бе истироҳат ҳар рӯз инамиҷа кушодай биёен бинен харидорӣ кунен 400 сомонай ранги як нимазора метова ва чӣ хенаст то 62 размер буда диден занҳои азиз апаҳое ки размери калон мепурсиден ина шумо даям анами хел киртои фасони воимара овардагиан дар нуқтаи савдои зарин поёни бозори Корвон таги навастройкаҳо дандухтаро баъд аз ҳафтахтар мешена доми афғоно мегуфтиян ҷа хулоса дӯстони азиз биёен бинен харидорӣ кунен омада наметонен мисли ҳар вақта дастафка ҳастай муроҷиат кунен ана медонам ки анами модел ҳамада маъқул мешавад духтаро нигоҳ кунен ранги королевский бархтай без сангча фақат анами хел украшени кори дастӣ остинакошда дорада беҳад нозукак гиребону остинакошда дора ҳам хо нозукака ира биненухи духтаро ҳаррӯзадам хушрӯвай ина туй пӯшак ҷойравакдам аҷоибот варианти фасонай боиай духтаро инами ранги 1200 сумашай бовар кунен аҷоиб модели фасон ҳамагӣ нархаш 350 сомонияй размерош чӣ хеле 350 сомон дидена чихе модель фасонай духтаро натуралкай материалаш хуби натуралкара медонена дар чиай намеруша ҳичи намешава вақте ки мешувен паташ намеафта хулас ҳама тарафаяй 350 сомон бурд мекунен духтаро бовар кунен бигирен и модель ай модаям намерава бозори Корвон поёни бозори Корвон магазини нави зарина иҷа тамошобино рӯбарӯи ҳафтахтар меша таги навастройко камакак мебиёенай шашум дом да тамошобино таги навастройко зари нависагай плакачон ба осонӣ пайдо мекунен ира бинен чиқа киртои хушрӯ дар ин магазин бисёрай ба ҳазур мепӯшен мебинен интихоб мекунен бе истироҳат то соати 10 шава кор мекунан ина кадом рӯзе мебиёен меёвеншона бисёриҳо халатҳои туркӣ мепурсанд ина духтаро халатҳои туркиам омадаи нуқтаи савдои заринда бинен чӣ хел хушрӯчаян и почаш катяй брюкошан отдельно 130 сомонай апаҷон любой расветка брюкша дорем халат боша 350 сомон то замоли туркай ина марҳамат турецки халатҳо 300
350 350 сомон каддомиша мегирен 350 сомон тоза туркиро бинен охи дизайноша бинен моделоша бинен чӣ хушрӯчаян тамоми размерора доранд марҳамат каседа дар корай рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависеншона ҳам барои духтарако келинчако ҳастай ҳам барои модаро ҳастая размериш ҳаст 62 ҳастай баъд кадоби комплект гирифтанӣ шавад бурук шушра 100 сомон меғалташа 450 комплект мешавад тамошобино агар шумо комплект гирифтанӣ бошен 450 сомонӣ меафтада бурукошкати турки материалш да тоза турецки 10 сол 15 сол пушан ягон ино ҳичи намешаванд бовар кунед турецкиё ягон чи намешаванд марама духтаро хитон гуфти гапо ки ай пушиданша безор мешан ягон касда ба метиен беҳтарин модел ай турки марамат рақамашон ҳаст нависен дастафкатон кунам суроға тамошобино медонам наборда хушрӯ надидестен духтаро нависен расмошона партоен суроға бузори корбон рӯ ба рӯи 7 ахтар таги навастройко шашум домдая шашум домда якум ошёна магазини пешинашонам ҳастай духтаро ҳафтум дарвозаи тилобозор подвал марамат нигоҳ кунен охи чӣ хушрӯи халатои туркӣ мана барои маълумоти бештар бу катиқчон ҳам суҳбат шавем